салом бинандагони хабартиҷӣ. Раиси ҳизби ЛДПР Владимир Жириновский дар рафти нишасти матбуоти ҳизбаш Тоҷикистонро тафсис намуда гуфтааст, ки кишвар қалъаи Брести Русия дар нишибиҳои Осиё аст. Дар рафти нишасти матбуоти раиси ҳизб Владимир Жириновский аз сохтмони мактабҳои русӣ дар Тоҷикистон ёдрас шудааст. Дума қарордодии Тоҷикистону Русияро дар мавриди бунёди мактабҳо ба тасвиб расонид. Ба фикри ман дар ин гуна ҳолатҳо ҳуҷҷат метавонад ба Дума пешниҳод нашуда амалӣ шавад, қайд кардааст Жириновский. Ба гуфтаи раиси ҳизби ЛДПР, Русия бояд ба Тоҷикистон аҳамияти бештар диҳад, зеро дар марз бо Афғонистон ҷойгир шудааст. Тоҷикистон қалъаи Брести мо дар нишибиҳои Осиё аст, афзудааст ӯ. Ӯ дар бораи ҷонфидоиҳои марзбонои тоҷик ёдрас шудааст, ки Осиёи марказӣ ва Русияро аз ҷинояткорон ҳифз мекунанд. Тоҷикистон таҳкими забони русиро мехоҳад. Мо бошем аз ратификатсия мегӯем. Бояд чӣ қадаре ки лозим шавад, ҳамон қадар мактаб созем, таъкид кардааст Жириновский. Дӯстони азиз, ин буд видеои имрӯзаи мо. Шумо чӣ фикр доред дар бораи ин? Ҳатман нависед. Жириновский хеле гапаш дуруст аст. Мактабҳо хеле бояд зиёд шаванд ва забони русӣ, англисиро мо бояд ҳатман донем. ин зарурият аст. Ки забони англисӣ медонад ва русӣ ҳатман нависед.